Ассалому алайкум Дустони Азиз ва тамошобини сомонаи РАХШ ТЧ. Дустони Азиз, дар имрӯза навор 12 та мошинҳои нав қабул кардем ки пешкаш мекунем. Мошинҳои арзон, мошинҳои ҳар гуна ҳастанд ки аз ҳар шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон ки ба мо фиристодан ки мо реклама кунем, пешкаши шумо гардонем. Дӯстон, видеонавора то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментари нависед ки ба шумо чӣ хеле мошинҳо дар кора. Мо дар видеои оянда мошинҳои гуфтагидона ба шумо пешкаш мекунем. Агар шумо мошини фурӯшии хона, замин, квартира, чизе ки барои реклама дорем, барои фурӯхтан, метавонед ки дар номерои имо ба мо рекунед. Мо дар видеои оянда рекламаш мекунем. Курси имрӯза дар рӯи экран аст. Дӯстон азиз, мо бошад навора сар мекунем. То охираш тамошо кунед, айн нархҳои мошинҳои мо бохабар шавед. Навора сар мекунем, рафтем. Як мошини фурӯши аз сарбардорон Daewoo Nexia аст ки соли бароишаш 1994 сол аст. Сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литр аст, коробкаш механикаст, мошин дар ҳолати хубӣ беҳтарин қарор дорад. Мошин 4 та диска, 4 та балони 80%, салон тоза, магнитофон, раднои краска, мошин чақа ки дасти як одам дагаштаги сайстаниш беҳтарин мега соҳибшон хайбо айниқтар маълумота мегирен. мошин дар ноҳияи ашт қарор дорад. Нархаш 17000 сомон, яки бозам савдо ва муомила мекунем мега соҳибшон. Салонаш кожияки мошин 100% бе ягон камбуди чотка дасти оилавӣ гаштаги, мошин такси гаштаги нест. Хайбо аниқ маълумота мега. Дӯстон азиз, вариантҳои алиша аст, ягон хачбек боша мега, хачбек болоиш пул мети мега, алиша мекунем мега соҳибшон. Кадоме ки сумкати мехара мега, арзон муомилаи хуб дора мега соҳиб бош. Рақамошон дар поини видео марҳамат, дига маълумот бирашад, аз ҳамин рақамо занг захтон гирен. Марҳамат. мошини фурӯши навбати сайбардорон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1994 сол аст. Хоб сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 2 литр аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби беҳтарин қарор дорад. мошин мега 4 та балонш мега пачкаи соҳибшон, 4 та диска дорад, яъне ки электропакет, салон тоза, магнитофон, раднои краска аз худаш задаги пуштаги надорад. Хайбо маълумоти аниқша аз худашон мегирен ки срочно фурӯхта мешавад ба нархи 35000 сомонӣ. Кадоме ки мехара мега, биёд дар пеши капоти мошин мега савдо мекунем мега, беҳуда занг назана, фақат одамони харидода. дӯстон, марҳамат, мошини хуб аст, метавонед ки дига маълумота аз рақамошон гирен. мошина айда сатед, марҳамат, занг занед. мошини фурӯши навбати сайбардорон ВАЗ 2106 молодёжи наста ки соли бароишаш 1990 сол аст. хоб сӯзишвораш бензини холия гуфтага соҳибшон, объем мотораш 1.6 литри простои, коробка механика, мошин дар ҳолати кори қарор дорад. мошин мега қариб як моҳи дига мега ҳуҷҷат дора, мега кам мондага ҳуҷҷатош буд мешавад. 4 та балонаш миёна аст, дискаи худаш, магнитофон, салон тоза, хай нормал мега бо нархи арзон фурӯхта мешавад. 5800 сомонӣ ки нашуд арзон кардан ягон чи гуфтагӣ нест. Яъне ки мумкин нархи ахирон мумкин ки бо арзон мекардагисан. Хай кадоме то механи рақамошон аст, бештар маълумота аз рақамо поён додаги гирем. марҳамат. мошини фурӯши навбати сайбардорон Mercedes-Benz C-класса ки сечка соли бароишаш 1995 сол аст. хоб сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.8 литр аст, коробкаш механикаи мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин 4 та дискаҳои рамашка, 4 та балони 60%, ду дари пеш электропакет, салон тоза, магнитофон мега. мошина нав хадавои кадаги ҳастем. маслаи мошина мега нав алиш када мега соҳибшон, яъне ки раднои краска мехела. мошин сайстаниш хубаямаш сатви дасти як одамда хелаш гаштест. мошин дар шаҳри Душанбе айни ҳол нархаш 38000 сомон, яки бозам савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин. кадоми шумо баъдон агар мехаред, рақамошон дар поини видео аст, марҳамат, занг занед, бештар маълумот чагирем. аз шумо хоҳиш ки фақат лайкотон монед, илтимос ки лайкотон монед ва то охираш тамошо кунед. мошини фурӯши аз сайбардорон чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед Opel Vectra аст ки соли бароишаш 1992 сол аст. сӯзишвораш бензин газ дорад, кор мекунад, объем мотораш 1.6 литри модул мега, 1.6 литри модул. хоб коробкаш механика аст, мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин мега 4 та балонаш 70% аст, мотор 100% мега бе ягон камбуди, хадавои миёна, балонаш ҳам средни аст, чихелин калпак, салон тоза, магнитофон дар ҳолати хуби техники қарор дорад. мошин дар шаҳри Душанбе аст, нархаш 14000 сомон, яки кадоме мехарад бо муомила мекунем мега дар нархш арзанда аст. дӯстон, хай бо
қайтишон муомила мекунед. Рақамошон дар поини видео маромад занг занед бештар маълумотро гиред. шумо агар ҳамхали мошинҳои фурӯшӣ хона, замин, квартира, магазин чизе ки барои фурӯш барои реклама дорем метавонед дар номери имо васаб рӯё кунед. мо дар видеои оянда фурӯш дар рекламада мемонем. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон Mercedes Benz C классаки объёмни соли бароишаш 1998 солае. خب سویچ بنزین گاز هر داشت کار میکنه ابیو موتورش 2 لیتر است коробкаш автоматай ماشین رو خوبی بهترین قرار دارد ماشین میگه یگانش وارد میگه زدگی این ندارد میگه 4 تا دیسکا 4 تا بلون 80% کانسنر الکتروپاکت تانیروفکا میگه یک سال دیگه حجتش میگه 2 ماه دیگه موندگی است خب маълумотои айниқса дӯстон азиз аз худашон мегиред ҳамаш 100% раднои краска магнитофон чихол ҳамаш 100%. мошин дар шаҳри Душанбе аст нархаш 65000 сомония ки боза савдо ва муомила мекунем мега дар назди капоти мошин мошинча беҳад ва тоза аст маромад дигар маълумотча аз рақамо поёмда гиред дӯстон азиз чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед ки бисёр мошинро аз шаҳри Душанбе як 8 дона мошинро аделна аз шаҳри Душанбе ҷудо карда ба шумо пешкаш кардем мошинои фақат адресшон шаҳри Душанбе дар маромад занг занед дигар маълумотча аз худашон гиред. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон хундай старекса ки мошини мусофиркаш чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш карда будем. соли бароишаш 2003 сола ки 34 дизел аст объём мотораш 2 литр коробкаш механика аст сайстани мошин 100% мега соҳибшон 4 та дискаҳои худаш 4 та баллонои 70% салон тоза магнитофон раднои краска яъне ки серебилист хадавоям дорад дар ҳолати кори қарор дорад мошина мегири фақат кор мекунем мега соҳибшон. мошин дар шаҳри Душанбе аст нархаш 3500 сомония ки савдои хубош мега дар назди капоти мошин мекунем мега яъне ки савдои конкретнаш дар назди капоти мошин кадомитон мехоҳед рақамошро дар поини видео аст метавонед бештар маълумотча аз рақамо поёмда гиред марама. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон Mercedes Benz C классаки сечка соли бароишаш 1998 солае. خب سویچورش بنزینی خالی میگه صاحبشون ابیو موتورش 8 لیتره коробка механика аст мошин дар ҳолати хуби техники қарор дорад мошин мега 4 та балонш мега пачка мега 4 та диска мега хоб кондиционер тонировка ҳам дора мега ҳуҷҷаташ ҳамаш срок дора мега соҳибшон хайбо маълумотои аниқ аз худашон мегирем. мошин дар тарафҳои Душанбе аст нархаш 65000 сомония ки савдо муомилаш ҳамаш дар назди капоти мошин мега мошин тоза бада беягон капоти мошин мега поли худ молодёжни самбуфер яъне ки ҳамаш кор мекунад диска биска магнитофон ҳамаш ҳастай хай кадомтон маъқулай бо як бори қайтиш алоқа мекунем бештар маълумотша мегирен 65000 сомония ки бозам савдо мекунад марама. мошини фурӯшии навбатии сайбадрон Toyota Mark II аст ки чӣ хеле ки шумо хоҳиш мекунед дар комментария. соли бароишаш 1997 сола ки 34 бензин газ дорад кор мекунад объём мотораш 2.6 литр коробка автомат аст ки мошина мега сайстаниш хуба мега яъне ки як дона сурат дошта 4 та диска электропакет салон тоза кондиционер раднои краска сафеда ки мошин мега 100% мега соҳибшон хайбо аниқ карда мегирем. нархаш 34000 сомония ки дар назди капоти мошин мега муомила ва савдои хуб мекунем мега тоқа вариантҳои сумкади алиш гуфтагӣ нестанд мега кадоме мехарад яъне ки арзонтар метия мега соҳибшон маромад дигар маълумотои пурраша аз рақамо поёмда гирем сурат маромад мо навора давом медем то охираш тамошо кунед фақат хоҳиш мекунам ки лайкотонам мондан гиред ва имконият бошад видео навори моро подлиса кунед дар имо васаптон. Opel Zafira аст сайбадрон мошини навбатии соли бароишаш 2000 солае. судишвариш бензин газ ҳар даш кор мекунад объём мотораш 8 литр мега соҳибшон коробкаш механика аст сайстани мошин хуба мега соҳибош яъне ки ҳуҷҷат ҳам дора мега нагуфтиям чанқа диска сода аст баллонош як 70% баллона ки раднои краска мехел яъне ки шоколадния ами бампери пешаш камтарак кор дошта яъне ки камтарак задагия намедонам амохи безеб шудага хахтон дидестем срошна фурӯхта мешад бо нархи арзон мега яъне ки муомила када метием кадоме ки мехарад мошин дар шаҳри Душанбе аст нархаш 40000 сомония ки электропакет салон тоза магнитофон ҳамаш кола раднои краска ам хали шоколадия ки светои зури хадавоя бардорон кадомитон мехаред нашо тонировкаш ягон чи гуфтагӣ неста маромад дигар маълумоти пурраша аз соҳиби худашон гирен агар ки бародарон шумо ҳамин хеле мошинои фурӯшӣ дошта бошед ки хона замин квартира чизе ки барои фурӯш барои реклама доред метавонед дар номери имо васаб рӯё кунед мо дар видеои оянда фурӯшда рекламада мемонем шо.
мошини фуруши навбати аз сайбадрон Daewoo Nexia аст ки свети сафедаш соли барои шуш 1996 сола ки судишвелеш бензин газ ҳардаш кор мекунад. Абиё мотораш мега простой 1.6 литри простой коробкаш механика аст. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. Мошин мега як дона сурат дошта ҳамеша равон кардиян 4 балонои 50% дискаҳои худаш раднои краска сафед магнитофон, яъне ки мошин мега дар ҳолати корӣ аст. Нашод ҳуҷҷат танировка ки нашод ҳуҷҷати ягон пӯшидаги ягон маълумот додаги нестан хайбухтон ани қадам мегирен. Нархи мошин 12000 сомон, яъне ки мега кадоме ки мехарад бо арзон мекунем мега, яъне ки сум дар кори арзон қадам метия мега срочна 12000 сомонӣ. марҳамат дӯстоне ки ҳам хали Nexia арзон пушида буданд на вариантҳои хуб ба шумо Nexia арзон бо амира муомила мекарданд. занг занед дига маълумотша гиред. мошини фуруши навбати аз сайбадрон Opel Astra F аст ки дар кузофи хачбек соли бароишаш 1992 сола ки судишвалеш бензин газ дорад кор мекунад. Абиё мотораш 1.6 литри простой коробка механика аст. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. мошин 4 балонои средни 60%, 4 калпакои худаш, салон тоза, магнитофон, ҳуҷҷат мега дора нагуфтиян чанд қа, не ки мошина аз учёт мега бурбардагӣ аст мега соҳибшон хадавоиша мега нав кадом мега соҳибуш номеру транзит сайстаниш хуба мега дар ҳолати корӣ аст. мошин дар шаҳри Душанбе аст. айни ҳол нархаш 16000 сомон, яки бозам савдо муомила дар назди капоти мошин мекунем мега тоқа вариантҳои сум мега алиши гуфтагӣ нестан бадор мошинча, яъне ки сайстаниш хуба ва нархшам арзон аст. ки дӯстоне ки ҳам хали хачбекҳои арзон пушида ина вариантҳои хуб ба шумо аст. кадомтон мехаред рақамошон аст метавонед бештар маълумотча аз соҳибашон гиред. марҳамат. шумо бадор агар ҳам хали мошини фурушӣ дошта бошед ки хона замин квартира чизе ки барои фурӯш барои реклама дорем дар номери имон ба саб рӯй кунем. мо дар видеои оянда рекламаш фурӯш дар мемонем. агар ки ба шумо ягон мошин дар кӯбош дар комментари ҳастед ки чӣ хеле мошин кадом сол, мо дар видеои оянда пешкаштон мекунем. ин бод 12 мошини фурӯшӣ ки пешкаш мекардем. то видеои оянда худо нигаҳбони ҳамаи шумо.